расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним сабук байни чемпион Илия Топурия ва Довуталаб Макс Холлоуэй рӯзи 14 сентябр дар турнири UFC 306 ва ҳамчунин муҳорибаи унвонӣ дар вазни 61 кг байни чемпион Шон Омели ва Довуталаб Мераб Дувалишвили. Ҳар дуи ин муҳорибаҳо рӯзи 14 сентябр дар турнири UFC 306 баргузор мегарданд. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворо оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати Шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон салом расонед. Довуталаб барои камарбанди вазни нимёна UFC Билол Муҳаммад боварӣ дорад ки Ислам Махачев дар вазни миёна чемпион шуда метавонад. ман 2-3 моҳ пеш гуфта будам ки ӯ дар ҳақиқат метавонад ки ба вазни миёна барояд ва дар он ҷо соҳиби камарбанд шавад. одамон намефаҳманд ки чӣ қадар Ислам калон ва бақувват аст ва чӣ қадар ӯ боистеъдод аст. ба ӯ вазн кам кардан дар кор нест. ӯ бе вазн камкунӣ ин шахсонро шикаст дода метавонад. ман Дрикус Дуплеси ва Исраил Адесаняро дидум ва бо он малакаҳое ки Ислам Махачев дорад, ӯ ҳардуи ин шахсонро шикаст дода метавонад, гуфтааст Муҳаммад. хотиррасон мекунем ки айни замон Дуплесиро муҳориба зидди Адесаня интизор аст. ана худи Билол Муҳаммадро бошад муҳориба зидди Леон Эдвардс интизор аст. оиди Ислам Махачев бошад пас ҳозирашда маълум нест ки муҳорибаи навбатии ӯ кай ва зидди кӣ мешавад. инак дӯстон, як хабари фаврӣ барои мухлисони тоҷик. чанд дақиқа пеш ташкилоти СА ана ҳамин аксро гузошта расман чунин эълон карданд. аз сабаби осеб гирифтан Аъзам Ғафоров аз полуфинали гран-при вазни 57 кг зидди чемпион Қурбан Гаджиев даст мекашад. ба ҷои ӯ ба ин муҳориба ҷангуари ҷавон ва ҳавобаланд Анис Ёқубов мебарояд ки 3 ғалабаи пайдарҳам дар якум раунд дорад. дар турнири СА 178 ӯро дигар муҳориба интизор буд, аммо ҳозир ба ӯ имконияти беҳтарин пайдо шуд ки худро нишон дода финалисти ҳаштгона ҳамчун чемпион шавад, навиштаанд ташкилот. яъне дӯстон, мутаассифона Аъзам Ғафоров осеб гирифт ва аз муҳориба зидди Қурбан Гаджиев барои камарбанд ва рохат ба финали гран-при даст кашид. ба ҷои ӯ ба ин муҳориба Анис Ёқубов мебарояд ва бо чемпион Қурбан Гаджиев барои камарбанд ва рохат ба финал меҷангад. ва агар ки Анис дар ин муҳориба ғалаба ба даст оварда тавонад, пас ӯ ҳам чемпион мешавад ва ҳам ба финал мебарояд. ва дӯстон, бояд гуфт ки ин дар ҳақиқат шанси хеле калон аст, на ба ҳар кас муяссар мегардад. барои ҳамин мо ба Анис муваффақият орзумандем. ба Аъзам Ғафоров бошад сабр ва саломатӣ хоҳонем. дӯстон, фикрҳои худро оиди ин корҳои рухдода нависед ва нависед ки оё ба фикри шумо Анис шанси чемпион шуданро дорад ё не. дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.